Салом алейкум, хуш омадед ба канали Хайб Тиҷи. Видеои имрӯза мо дар бораи комментарие ки дар видеои гузашта Шоҳ Тиҷӣ нависонд мехостам камтар дар бораи гап занам. Пеш аз саршавии видео лайк бинед, комментария кунед, обуна шуданро фаромӯш накунед рафиқон. Рафтаи хайкараши видеоро сар мекунем. Видеои гузашта мо дар бораи вируси хитоӣ гап зада будем. Хеле ки гуфта будем шон айру шон МС чанд кас гирифтаги хондагие баъзе одамо баъзе рафиқон дар комментария гапҳои қабеҳ гуфтанд, гапҳои безеб заданд. Хай чӣ гуфтанем дар бораи видео? Як бародар монаи Шоҳ Тиҷӣ мега ки ман шон МС-ра гуфтам дар бораи ҳамин тема Москва будам дам хел тема вируси хитоӣ шон МС хонд мега пас ман хондам. Чӣ хел фаҳмем камеро? Ту моро доказат кардан метавонӣ ки ҳамин рост мегӯ ё не? Ман нисбати ягон бахилӣ надорум, ман ягон чиам надорум. Кадоме гапҳои ман дар розия комментария кунад, лайк баҷиқа боқӣ дар паноҳи худованд бошед, худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. Шоҳ Тиҷӣ брат, ранга кам медонам, ягон чӣ надорам, просто мо отвеҷ дадорем.